ма аз ин сайт ҳамагӣ 662 рубл гирифтам ва 662 рубл ба курси имрӯза мешавад 111 сомони тоҷикӣ. салом алайкум дӯстони азиз, имрӯз як сайта нишонтон метам ки просто барои як рефералка, яъне барои як одама даъват кардан 12.5 рублтон дар баланстон мета. минималка пула гирифтам 55 рубл. кадоме ки дар канал подписатся карда неста, ҳатман подписатся куна ва кадоме дар телеграм канали ман неста, силкаи телеграм канал дар комментария ва дар описания монда мешавад. ҳатман дар омада подписатся кунед, то ки аз сайтҳои нави пулкоркунӣ бохабар шавед. силкаи сайт дар комментария ва дар описания видео монда мешавад. ман ин сайта 2 рӯз пеш дар канали телеграм партофтагӣ будам ва ман хостам ки дар як видео сразу 3 сайта реклама карда напартом. барои ҳамин аввал сайти такера партофтам, дуюм сайти винадора партофтам ва имрӯз сайти hotskins сеюм сайта мепартом. дар ин сайтам танҳо через контактамон регистратсия мекунем. вақте ки регистратсия кардем, баъд барои бонусҳоро гирифтан дар инҷа разделҳоро нигоҳ кунем. бонуси нависта шудааст, ба бонуси медароем ва чихеле ки дар сайти такер ва дар сайти винадо даромада аккаунтҳоятонро дабавид кардед, яъне ки дар вк группаашон ва дар телеграм каналашон подписатсия кардед ва даромада боташонро запустид кардед. дар ин сайт ҳам ҳамон хел мекунем, ба бонуси медароем ва барои шумо иҷода разделоша нишон мета. аллакае ки ман запустид кардагиам, сайта активни кардагиам, барои ҳамин мадда нишон намета. вақте ки шумо ба бонуси даромадаем, барои шумо нишон мета. медароем дар контакташон подписатсия мекунем, дар телеграм каналашон подписатсия мекунем ва чихеле ки гуфтам як коде ки мета, ҳамун кода шумо копироват мекунед, ба бод даромада бода запустид мекунед, кода равон мекунед, тамом, сайтон тайёр мешавад барои бонус гирифтан. ва ма як чиза гуфтанием ки просто не разделҳоро нигоҳ кунед, реферали нависаги ба реферали медароем ва дар инҷа реферални силкамона копироват мекунем ва ҳамин кода копироват мекунем дар телеграм каналҳо, яъне ки дар каналҳои тоҷикия ё ки дар каналҳои русия фарқ надорад. ҳамин силкамона копироват мекунем, равон мекунем. ҳар як одаме ки ба силкаи мо медарояд, телеграм каналша подключид мекуна, сразу дар баланси мо мегзарад 12.5 рубл. минималка пула гирифтам 55 рубл. баъд мо дар боло нигоҳ кунем, 5 таи дига бозӣ дорад. масалан медароем ва дар инҷа нигоҳ мекунем, одамо ставка мекунанд ва ставкаошона дар поён нишон мета чанд рубли ставка мекунанд. агар ки кадоми ставкаи бисёр кунад, шанси победаш бисёр мешавад. ва дар инҷа дар банк 446 рубле ки ҷамъ шудагиай ва ҳамон одаме ки бисёри ба ставка кардагиай метавона ҳамон бигира. ва ягон вақти мешавад ки масалан мо 2 рубл ставка кардагием ё ки ягон одами дига мода бисёр ставка кардагиай ва ин хелал мешавад ки ҳамон калиса то мешавам я дар болои мо места, яъне ки мо победа мекунем, он пулора мегирем. ма дидам ки дар банк 160 ё ки 162 рубле ки ставка кардаги буданд, баъд ман сразу 200 рубл ставка кардам. ва шумо дар поён дида метавонед ки одамое ки ставкаи паст кардагиянд ва шанси победашон кама, яъне процентшон кама. ман ки сразу 200 рубле ки ставка кардам, проценти победаи ман шуда 49%. барои ҳамин ман сразу гирифтам 400 рубл. кадоме ки ай бонусо ё ки ай рефералка пул ҷамъ кардем, ягонта дар ҷо ставка накунед. шумо метавонед сразу пултона бигиред дар киви кашлоктон. вообще-то ба ҳамин ставкаҳо надароем, бозӣ накунед, пулотона бой натен. барои пула гирифтан ба вивести медароем ва дар инҷа минималкаш 55 рубл. ва ма ин сайт 2 бор дига гирифтагиам, скриншотша дар телеграм каналам партофтагиам. пул дар инҷа автоматически мегзарад. дар ин сайт тоқа дар киви кашло гирифта мешавад. дар боло ҳам пуле ки дар баланси мо аста мемонем, дар баланси ма 500 рубл. баъд дар поён номери киви кашлока галочкара мемонем, вивести средства мекунем. баъди вивод средства кардан дар поён нигоҳ кунед, ажидани пайдо мешавад. аллакай дар ма смс омад, сайта я бор дига обновид мекунам ва мебинем бояд комнаташ, яъне ки сав шидагӣ боша, навистагӣ боша, отправлено. сайта я бор дига обновид мекунем ва дар инҷа пул дар байни 1 минут мегзарад. мо медароем ба киви кашлок, мебинем бояд дар баланси ман 474 рубл гузашта бошад ва 474 рубл дар баланси ман омад. силкаи сайт дар комментария ва дар описания видео монда мешавад. дар омада дӯстҳоятонро даъват кунед ё ки силкаи рефералкаатонро дар группаҳои телеграм равон карда ва ҳамин хел сари як рефералка 12.5 рубл кор кунед. минималка пула гирифтан 55 рубл аст.